салом дӯстон. ҳоло мо дар мавзӯе суҳбат мекунем ки аз аввали пайдоиши инсоният то имрӯз аз рух додани ин ҳодиса ҳама дар ҳарос аст. таърихи овозаи охири дунё аз асри 7 пеш аз милод сар мешавад. ин ба он алоқаманд аст ки асосгузори империяи Рим дар осмон 12 уқобро мебинад ва мегӯяд ки ҳар як уқоб 10 соли ҳаёт аст. ба ақидаи ӯ бояд ки 120 сол пас дунё ба охир мерасид. ва чӣ хеле мову шумо медонем Рим то ҳол вуҷуд дорад. овозаи навбатӣ соли 33 паҳн шуд. баъзе аз христианҳо ақида доштанд ки баъди вафот кардани ҳазрати Исо дунё ба охир мерасад. лекин дар он вақт ҳам ягон ҳодиса рух надод. дафъаи сеюм овоза дар соли 666 паҳн шуд. ин рақам тамоми инсонҳое ки дар дини христианӣ буданд ба ларза дароварда буд. онҳо ақида доштанд ки дар аввали сол тамоми дунё аз сабаби нест шудани офтоб торик мешавад. ба замин як махлуқи номаълуме меояду тамоми инсонҳоро дар азоби худ мегирад. ва чӣ хеле маълум шуд, ин овоза ҳам дурӯғ буд. соли 999 139 падари римҳо Силвестри ду гуфт: мардум дар соли 666 хато карда буданд. дунё дар соли 999 ба охир мерасад ва ҳамаи мурдагон аз қабрашон берун меоянд. ҳамон махлуқи номаълуме ки бояд дар соли 666 мебаромад вай соли 999 мебарояд ва ҳамаи инсониятро мекушад. хулоса аз ҳамаи ин гуфтаҳо ҳатто як қисмаш рух надод. соли 1000 дӯстдорони воҳимаву овозаҳо ором наистоданд ва гуфтанд ки охири дунё ҳатман дар ин сол рух медиҳад, аз сабабе ки аз тавлиди ҳазрати Исо 1000 сол гузашта буд. ва боз аз сабаби ягон ҳодиса рух надодан онҳо ба дигар ақида гузаштанд ва гуфтанд ки 1000 сол аз тавлиди ҳазрати Исо не, балки аз маргаш ҳисоб кардан даркор. ҳамин хел пайдо шуд боз як овозаи охири дунё дар соли 1033. соли 1603 ба ақидаи Томмазо Кампанелло, итальянский астролог, бояд ки сайёраи замин ба офтоб бармехӯрд ва тамоми инсоният аз рӯи замин нест мешуд. ин солҳо ҳам гузаштанд ва ягон ҳодиса рух надод. мардум фаҳмиданд ки ин овоза ҳам дурӯғ буд. соли 1666 яке аз овозаҳои машҳуртарин ва баландсадо паҳн шуд. ба он дараҷа таҳшатнок ва тарснок паҳн шуда буд ки баъзе одамон худкушӣ карда ва баъзе дигарашон маблағи муайяне барои кушта шуданашон ба дигар одамҳо пешниҳод мекарданд. ҳамаи ин ба хотири он буд ки ин ҳодисаи таҳшатнокро набинанд. соли 1910 якумин овозаи охири дунё аз ҷиҳати илмӣ паҳн шуда буд. астрономҳо гуфта буданд ки ба наздикии замин як санге мегузарад ва табиати дунёро иваз мекунад. одамҳо аз гази заҳрнок ба ҳалокат мерасанд. соли 2000 миллионҳо одамҳо ақида доштанд ки ин сол аниқ дунё ба охир мерасад, аз сабабе ки ҳамаи техникаҳо, телефонҳо ва компютерҳо дар тақвимашон, яъне дар календарашон соли 2000 насб нашуда буд. онҳо фикр мекарданд ки ҳамаи техникаҳо хомӯш шуда ва дар дунё таркиши ядерӣ сар мезанад. аз ин сабаб бисёри одамҳо аз мағозаҳо захираи яксолаашонро харидорӣ карда ва дар таги заминҳо барои худ ҷойи зист тайёр карда буданд. соли 2012 боз як овозаи охири дунё паҳн шуд ки инро ҳамаи мову шумо дар хотир дорем. мардум ақида доштанд ки 21 декабри соли 2012 дунёро сурохии сиёҳ, яъне чорная дира фурӯ мебарад, ё ин ки сайёраи замин бо сайёраи нибиру бармехӯрад. ҳазорҳо одамҳо ба кӯча баромада ин ҳодисаро интизор буданд ва интизор шуда натавонистанд, аз сабабе ки ин ҳодиса рух надод. агар шумо фикр кунед ки ба ин овозаи охири дунё тамом шуд, хато мекунед, чунки ба гуфтаи астрологҳо соли 2036 ба сайёраи замин астероиди Апофис меафтад ва боз охири дунёро соли 2060 Исаак Ньютон пешгӯӣ кардааст. дӯстони азиз, ман ба шумо фақат як чиз мегӯям: сар задани ин ҳодисаҳо аз ягон одам вобаста нест. ҳамаи инро худованд худаш медонад ва кай кадом сол рух медиҳад, ягон одам пешгӯӣ карда наметавонад ва ба ин овозаҳо бовар кардан лозим нест. ҳоло мо ба шумо мухтасар таърихи овозаи охири дунёро гуфтем ва аз аввали пайдоиши инсоният то имрӯз ҳазорҳо овозаҳо гузаштаанд ва то ҳол ягонтаи онҳо рух надодааст, ба ғайри пешгӯии ҳазрати Нуҳ ки дар замони худ ба пайравонаш гуфта буд. дӯстони азиз, агар ба шумо видео мақбул шуда бошад, лайк монед, обуна шавед ва дар комментария нависонед ки дар видеоҳои оянда дар таърихи кадом одам ва ё дар таърихи кадом ҳодиса мехоҳед маълумот гиред. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.